Наҷот Авҷич тавонист баъд аз қатли оми Сребреница дар соли 1995 ки дар Босния рух дод, ҷон ба саломат барад. вақте ман аз мактаб баромадам, аз ду тарафи даромадгоҳ аз тарафи чапу рост ҷасадҳоро дидам. ман ҳис кардам ки поям дар хун олуда шуд. дар он лаҳза фаҳмидам ки маргам наздик аст. то ин вақт ман барои зинда мондан умед доштам. мо ҳама умедвор будем ки нафаре пайдо мешавад ва моро наҷот медиҳад. то ин замон мо бовар надоштем ки сарбозони сербӣ мехоҳанд моро бикушанд. ҳама чиз дар як лаҳза сурат гирифт. яке аз сарбозон ба мо фармон дод ки дар замин бихобем. дар ин ҳангом онҳо ба парондан шурӯъ карданд. ман расидани тирҳоро ба одамоне ки дар атрофи ман буданд мешунидам. ман ҳам ба тир хӯрдан омода будам. ман дидам ки аз тарафи рости ман одамон ба замин меғалтиданд. онҳо мурда буданд. баъдан гурӯҳи дигари одамонро оварданд. вақте тир ба пои ман расид, хеле дарднок буд. ман аллакай мехостам ки бимирам. дар гирди ман одамони зиёде мехобиданд. бештари онҳо ҳанӯз зинда буданд ва фарёд мезаданд. ба ногоҳ дар рӯ ба рӯям мӯзаҳои сарбозонро дидам ва фикр кардам ки маро мекушанд. чашмонамро пӯшидам, вале сарбоз ба нафаре тир холӣ кард ки дар паҳлӯи ман буд ва дод мезад. он замон беш аз 8000 мусалмонҳои босниягӣ кушта шуданд. ин қатлиёми бузургтарин дар Аврупо баъд аз соли 1945 буд. баъди чанде барои он ки гарданам шох нашавад, сарамро ба дигар тараф тоб додам. дар паҳлӯям нафареро мушоҳида кардам ки ҳанӯз меҷунбид. ин нафари дуввуми зинда монда буд. хулоса ман ба гунаҳе тавонистам наҷот ёбам. ман зинда мондам, ҳарчанд чандин бор мехостам бимирам то ин ки аз азоб халос шавам. вале ман зинда мондам ва имрӯз дар ин ҷоям. мутаассифона бештари дӯстонам ва рафиқони мактабиамро куштанд. бисёриҳо ҳодисаеро ки дар ин ҷо рӯй дод инкор мекунанд. аз ин хотир тасмим гирифтам дар ин бора нақл кунам. ман намехоҳам аз фоҷиаи худам сӯистифода намоям, вале муътақидам ки бояд дар ин бора гуфта шавад. шояд дар ин бора лаб фурӯ бастан ҷинояти мудҳиштар аст. tu svoju tragediju, ali odlučio sam da treba o tome govoriti jer veći je zločin možda ne reći o tome ništa.